дар доираи амалишавии марҳилаи дуюми лоиҳаи барқароркунии роҳи минтақавии Душанбе Турсунзода сарҳади Ӯзбекистон, қитъаи роҳ аз пайкараи Аболии Ибн Сино то дарвозаи ғарбии шаҳри Душанбе дар буриши роҳи ҳалқавии маҳаллаи қарияи болои шаҳри Душанбе бунёди роҳи автомобилгарди сесатҳа аз километри 0 то 4 тибқи нақша ҷараён дорад. Корҳои бунёдӣ то имрӯз дар эстакадаи дуюми пойтахт баробар ба 36% шудааст ки мутахассисон ин нишондодро мувофиқ ба нақшаи иҷроиши лоиҳа медонанд. дар ин замина ёдрас мекунем ки корҳои сохтмонӣ дар бунёди чорсӯи сесатҳаи дуюми Душанбешаҳр моҳи марти соли 2018 оғоз гардид. фармоишгари иншоот, маркази татбиқи лоиҳаҳои таҷдиди роҳҳои Вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон ва паймонкори лоиҳа ширкати Синзиянии сохтмони роҳҳо Sinzian Communication Construction Group-и ҷумҳурии мардумии Чин мебошад. лоиҳаи сохтмони эстакада дар шаҳри Душанбе дар доираи ҳамкориҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо Бонки Аврупоии таҷдид ва рушд ва Бонки Осиёии сармоягузории инфраструктурӣ амалӣ мешавад. бо ба истифода додани чорсӯи сесатҳаи якум дар маҳаллаи 82-уми пойтахт мо истифода аз роҳҳои болои ҳам дар Тоҷикистонро таҷриба кардем ва мутмаъин ҳам шудем ки бунёди чунин роҳҳои автомобилгард барои беҳтар намудани шароити равоҳо, таъмини бехатарии ҳаракати нақлиёт ва роҳгузарҳо мусоидат мекунад. дар эстакадаи маҳаллаи қарияи боло бунёди 5 гузаргоҳи пиёдагардии зиризаминӣ пешбинӣ гардидааст ки бунёдкорон дар рӯзи наворбардории мо ба корҳои ҳамворкунӣ машғул буданд. дар чорсӯи дуюми сохташаванда ҳам ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар 3 сатҳ барҳо монда мешавад. дар сатҳи дуюми чорроҳа 2 адад кӯпруки даврудаврӣ бунёд мегардад. дар сатҳи сеюм ҳаракати нақлиёт аз самти шарқ ба ғарб тавассути пули дарозиаш 122 метр таъмин карда мешавад. эстакадаи маҳаллаи қарияи боло аз 8 қатори асосии ҳаракати нақлиёт аз ҳар самт иборат мешавад. деворҳои такягоҳӣ сохта шуда дар айни замон корҳои бетонрезӣ бо марон ҷараён дорад. тавре мутахассисон иттилоъ доданд, дар сохтмони иншооти сесатҳаи дуюми нақлиётии пойтахт тамоми системаи коммуникатсионӣ аз қабили таъминоти оби гарму хунук, газ, алоқа, равшандиҳӣ, обёрӣ барои сабзкории гирду атроф, хатҳои троллейбус ва системаи барқтаъминкунии 10 киловатта навб карда мешавад. дар идомаи лоиҳаи барқароркунии роҳи минтақавии Душанбе Турсунзода сарҳади Ӯзбекистон, қитъаи роҳ аз пайкараи Сино то дарвозаи ғарбии шаҳри Душанбе дар кӯчаи Маяковский сохтмони роҳи автомобилгарди 2 сатҳа бо дарозии 24 метр ва паҳноии 63 метр бо вусъат ҷараён дорад. дар кӯчаи ба номи Баҳоюддинов низ роҳи мошингард 2 сатҳа мешавад, дарозии 18 ва паҳноии 63 метр.
тавре масъулин иттилоъ доданд, нисбат ба солҳои қаблӣ имрӯз ҳангоми таҳияи лоиҳаҳои роҳсозӣ пеш аз ҳама шиддатнокии ҳаракати воситаҳои нақлиёт ба инобат гирифта мешавад. умилҳои дигаре ки дар вақти азнавсозии роҳҳои ҳудуди шаҳри душанбе дар соли 2018 ба инобат гирифта шуд, фароҳам овардани шароити мусоид барои тамоми табақаҳои аҳолӣ, махсусан барои нафарони дорои имкониятҳои маҳдуди ҷисмонӣ ва истифодаи технологияҳои муосири каммасрафи барқӣ ҳангоми васлу насби низоми равшанидиҳӣ мебошад. дар доираи азнавсозии роҳу кӯпрукҳои пойтахт васеъ намудани сатҳи роҳ ва бунёди истгоҳҳои замонавӣ низ ба инобат гирифта мешавад. мушаххас аст ки бо ташкили инфраструктури зарурӣ сатҳу сифат ва бехатарии ҳаракат дар роҳҳо таъмин мегардад. дар соли 2018 дар ҳудудҳои маъмурии шаҳри душанбе роҳҳои автомобилгард дар масофаи наздики 20 километр азнавсозӣ гардида мавриди истифода қарор дода шуданд. این سونهای استکاده سمت حرکت های استکاده را نشون دادگیه. اینجا دویم سطح زیر زمینی، سطح زیر، سطح اول که از کوچه سینو طرفی کلین میرود. این سمت حرکت های رای دور و دوری سطح دویم، سطح سیم استکاده میشه که نشون داده شده است. اینجا نقشه عمومی این سمت حرکت نقشه رو نشون میده در سطح دویم است. این رای دور و دوری است. яке аз ҳадафҳои асосии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ин мутобиқ гардонидани роҳҳо ба меъёрҳои ҷаҳонӣ ва таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳҳои мошингард мебошад. ҳукумати мамлакат ҷиҳати ноил шудан ба ҳадафи то соли 2030 ба кишвари транзитӣ табдил додани Тоҷикистон дар замони соҳиб истиқлолӣ лоиҳаҳои зиёди давлатии сармоягузориро бо ҷалби миллиардҳо сомонӣ амалӣ гардонида истодааст. тавре пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёмашон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон изҳор доштанд, дар давраи миёнамуҳлат таҷдид ва азнавсозии зиёда аз 2000 километр роҳҳои мошингарди ба меъёрҳои замонӣ мувофиқ пешбинӣ шудааст. дар ин замина мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе дар партави сиёсати созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати беҳтар гардонидани ҳолати роҳҳои мошингард дар пойтахт кӯшишҳои зиёде ба харҷ медиҳад. таъмиру азнавсозии роҳҳои мошингард мутобиқ гардонидани он ба меъёрҳои ҷаҳонӣ ва ба ин васила аз бумбасти коммуникатсионӣ баровардани ҷумҳурӣ ба корҳои бунёдӣ дар шаҳри душанбе рост меояд ки сол аз сол ва рӯз аз рӯз ба худ вусъати тоза касб мекунад. чорсӯи сесатҳаи нақлиётӣ дар маҳаллаи қарияи боло тибқи нақша моҳи марти соли 2020 мавриди истифода қарор дода мешавад. طبق рейтинги форуми ҷаҳонии иқтисодӣ дар доираи нишондиҳандаи қобилияти рақобати байналмилалӣ Тоҷикистон аз ҷиҳати сифати роҳҳо ва рушди инфрасохтор мавқеи хубро ишғол намуда дар ин ҷода ба ҳайси кишвари пешқадам дар минтақа арзёбӣ гардид. мувофиқи маълумоти сарёсати меъморӣ ва шаҳрсозии шаҳри Душанбе то соли 2025 10 адад ва дар доираи амалишавии нақшаи генералии шаҳри Душанбе ҳамагӣ 20 адад чунин чорроҳаҳои сесатҳа дар пойтахт сохта мешаванд.